Ассалому алейкум, подписчикои азиз, апаҳо, хоҳарои азиз, модарони муҳтарам. Ина бо итальянкоҳо омадаги лав ба лав санг задаги штоби ягон остин барои куртатон бе санг наёяд духтаракон. Ҳам қафасон глои нав духтарако. Итальянка ай гли ипек дар нусхаи итальянка духтарако омада и хушругира бинен ҳам хеисто. Ҳам қафасонан духтаро. Качествои материалам беҳад хушрӯи нархошуна бугум бовар намекунен. 180 сомон нархи дона. Касе обтоби мехара бо мо ячи арзон мекунен духтаро. Касе хариддораи марҳамат ватсапи мо дар экран метонен даромада заказ кунен. Дарона парто. Ина духтарако як расветка дига шуда шумо метонен бинен и хушругира бинен духтаро. Чӣ меги латофа гуфтести? Сёнка кадеста? Сёнка доро. Ина духтаракои хушрӯ бо як глина бовар кунед да ҳама ҷо мара завадид мекунад. Латофат меган. Чӣ меген охи? Ма видео кадестам, сёнка кадестам. Ина духтаро и хушругира бинен охи. Ма бовар мекунам 140 сомон. Да ҳама ҷо 220 сомон ай ҳамигло. Барои мо арзон фурӯшем. Диден духтаракои хушрӯ. И барои подписчикома, и барои ҳами одамои харидори конкретни 180 сомон донашаи. Бо обтои гири бо машуда кӯшиш када арзон када метим духтаро. Доставка бисёри шаҳрҳои Россия дорем, дохили Тоҷикистон низ дорем духтаро. И хушругира бинен охи оранжевый цвет, необычный цвет. Бо ҳаста ягон ранги дигар. Айё чор расветка бе духтарако. Ин ҳоз духтаро глой нав омада иёрам ам хеле мепартоем рушда. Партоен мешава и қахушрувай духтаро ира бинен охи. Хиёл мекуни ипек ай намего итальянка ай духтаро. Вообще фасони бад. Ина духтаро глой майдатар. Касе ки дӯстдорони гули майда ҳай хонумои хушсалиқа, марҳамат ино барои шумоан. И хушругира бинен охи. Ина ма сёнка кадестам духтаро шумо бубинен заказ кунед. Ва духтаро игла бинен вообще богатя. Ина духтаракои хушрӯ барои шумои ҳама наворои мо. Ина духтарои хушрӯ 180 сомон нархи дона. Касе обтоби мехара бо ма ячи арзон мекунам. Боро мо фақат доставка қатъия духтаро. Нашоти доставка дар ватсапи рӯи экран буда метонен нависен. Доставка ба ҳама ҷо ҳаст. Тоҷикистон ягон кунҷаш нест ки доставка равона кунем. Ба ҳама кунҷаш доставка равон мекунем духтаро.